ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахша. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангори вазни сабук UFC педи Пимблетт эълон карда гуфт ки UFC ба Топурия рақибҳои мувофиқ доданд. биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. ӯ дар ин варзиш бисёр чизҳоро ба даст овардааст, лекин ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки ба ӯ рақибони мувофиқ медоданд. масалан Макс Холлоуэй баъди ҷанги вазнин дар вазни сабук зидди Ҷастин Гейҷ ба вазни нимсабук фаромад. аввал бошад 2-3 моҳ пеш аз муҳориба зидди Топурия дар нокаути вазнин буд. ҷош Эммет аллакай 37 сола буд вақте ки бо Илия ҷангид. а Брайс Митчелл бошад зарбазан нест. бисёри муҳорибаҳои ӯро барои роҳ ба сӯи камарбанд бо муҳорибаҳои ман муқоиса карда мешавад, чунки оиди рақибони ман ҳам одамон ҳар гуна суханҳо мегӯянд, лекин ҳамаи рақибони ӯро то чемпион шуданд. Майкл Чендлер бе ягон мушкилӣ шикаст медод, ҳатто Боби Грин ҳамаи онҳоро шикаст медод ва ман фикр мекунам ки Топурия Волкановскиро шикаст дода наметавонист агар ки 3 моҳ пеш аз муҳориба Ислам Волкро ба нокаут равон намекард, гуфтааст Пимблетт. хотиррасон мекунам ки педи Пимблетт дар муҳорибаи охирини худ Майкл Чендлерро фавран шикаст дода буд. ана оиди Топурия бошад, пас ӯро аллакай рӯзи 29 июн дар турнири UFC 317 муҳориба зидди Чарлз Оливейра барои камарбанди вазни сабук интизор аст ва биёд мебинем ки топови ҷангори вазни сабук Матеуш Гамрод оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. ин қуввозмои шавқовар аст. ҳар дуи онҳо имконияти ғолиб шудан доранд. агар ки Илия Топурия зарбаи худро расонад, пас ӯ Оливейраро афтонида метавонад. лекин ман фикр мекунам ки Чарлз Оливейра барои ӯ хеле калон аст. ба ғайр аз ин, Оливейра боз ҷангори ҳаматарафа аст. ман фикр мекунам ки Оливейра дар ин муҳориба ғолиб мешавад. ҳамаи чиз аз он вобастагӣ мекунад ки чӣ гуна Чарлз баромад мекунад, чунки баъзе вақт ӯ на он қадар хуб баромад мекунад, а баъзе вақт бошад баромадҳои фантастикӣ нишон медиҳад. дар замин ӯ аниқ аз Топурия дида зуртар аст, ҳамчунин аз ҳисоби қадду қомат ва агар ки Чарлз Илияро ба замин афтонад, пас Топурияро дар замин мушкилиҳо интизоранд. лекин фаромӯш намекунем ки Илия зарбаи нокаутӣ дорад ки дар стойка Оливейраро ба нокаут равон карда метавонад, гуфтааст Гамрод. дӯстон, ба фикри шахсии худи шумо ки чемпиони нави вазни сабук мешавад, Оливейра ё ин ки Топурия? чемпиони вазни миёнаи UFC Тахдиди Дю Плесси ба рақиби худ довталаб барои камарбанд Хамзат Чимаев муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: барои ман фарқ надорад ки чӣ қадар ту ба фикри худат зурӣ, омодаӣ ё бақувватӣ. вақте ки ту бо ман ба актагон медароӣ, ин аввалин чунин таҷриба дар ҳаёти ту мешавад. таҷрибаи на он қадар хуб. ман ин чизро ба ту ваъда медиҳам. чӣ гуна ки дар мо Африкаи ҷанубӣ мегӯянд мо дигарем, онҳо намедонанд чизеро ки мо медонем, навиштааст чемпион. Ҳамзат бошад дар ҷавоб акси Дю Плесси ва дастаи ӯро нашр карда Тахдиди Дю Плесси смайлики пончик ва ханда гузошт. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, онҳо аллакай пеш бурдани муҳорибаашонро оғоз карданд ки муҳорибаи онҳо рӯзи 17 август дар турнири UFC 319 ба нақша гирифта шудааст. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.